вақте ки хурд будем, хонаи падару модар бароямон лонае буд, ки мо дар он парубол бароварда ба ҳавои зиндагӣ пар задем. мо дар оила ду бародар будем. ман бо мурури вақт ба зиндагии шахсии худам шудам. аммо рафту омади хуб доштем. баъд аз марги падару модар боз хонаи бародар гуфта мерафтем. корҳоямон хуб буд, аммо бо гузашти вақт бародарам ҳам аз дунё гузашт. баъд аз гузаштани бародарам ҳамсараш бошад, дар он ҷое ки мо ба дунё омадем, бо марди бегона ба шавҳар баромад. ҷое ки бароямон аз ҳама наздиктарин буд,